Ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед канали Исломбек Султан. Дӯстони азиз, бисёре касе ки занг зада қушқорбаррае ки мақсад бар ояндадор пурсида буд. Ина барои шумо пешниҳод мекунем. Дар дурунуш ҳастай. Кадоме ки интихоб карда бутона. Қушқорбаррае ки ояндадорам дар дурунуш ҳастай. Мақсад ки ҳамуҷа 33 сар қушқорбаррае фурӯшиянд. Як дона лайка бизанед, касе дар каналимон меҳмон аст ҳатман обуна шавед. Иншоалло наворои хуб, наворои беҳтарин навороро барои шумо пешниҳод кардан мегирем бародаро. 33 сар қушқорбарра дар дурунш 2 дона обши 35 тай, дар дурунш 2 дона кенҷабаррай ва ёш фурӯшӣ нестанд. Дар дигаро 33 таш фурӯшия бародаро. Тамошо кинед, касоне да маъқул боша бемалол номероша мемонам, занг зада харидор кинед мешавад. Hurmatli obunachilar, xush kelibsizlar Исломбек Султан kanaliga. Birodarlar, mana shu yerda 35 ta obshi, ana 33 tasi sotiladi, 2 ta kenjabara sotilmaydi. Qolgan ana 33 ta xushqarqozlar sotiladi birodarlar. Ko'ringizlar, like bosingizlar, kanalda mehmon bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rab qolamiz. Haqiqatan xushqarqozlar, zo'r xushqarqozlar ekan. Ana kimda kim olmoqchi bo'lsa, tavsiya qilib qolamiz. Birodar aziz, in xushqorbarrahoyki qarar доранд дар райони Моминобода қарор доранд. Боз маълумоти пурраро аз соҳибшон мегиред. Ана нарх навошонда биёем, нарх навошон 3400 мега. Боз муомилаи хуб ҳастай мега. Хай занг занед, ана муомила ки иншоалло ба нархи дастрас кардан метиҳад насиб карда бошад. Ана ҳурматлы обуначилар, мана шу yerda обши 35 та 33 та сатилadi. Bir dona like bosingizlar, telefon qilingizlar egasiga. İnşallah yaxshi narxda 3400 so'mdan yana kelishtirib beradi nasib qilsa.